салом бинандагони азиз, хабарҳои ҷаҳону тоҷикистонро дар пахши мустақим пешниҳоди шумо мекунем. имрӯз 20 январ дар барномаи ахбори озодӣ ин мавзӯъҳоро дорем. гузориш аз қатар. мақомдори футболи тоҷик бовар дорад ки футболбозони мунтахаби тоҷикистон ба даври баъдии ҷоми осиё рохат мегиранд. ҳатто ки мо бо 2 имтиёз метавонем ки аз гурӯҳ боло бием. чаро истгоҳҳои кӯлобро вайрон ва мардумро сарсон кардаанд? Дар шаҳре ки 200 000 аҳолӣ дорад, фақат якчанд истгоҳи автобус боқӣ мондааст. ва вазорати корҳои хориҷии Қирғизистон талаб дорад ки саҳнаи нави бархурди таҳқиромез бо муҳоҷирони корӣ дар Екатеринбург таҳқиқ шавад. имрӯз Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, дар доираи сафари давлатиаш ба Қатар дар Доҳа бо футболбозони тими миллии кишвар мулоқот кард. ӯ ба футболбозон дар рақобати имрӯза бо тими миллии Лубнон пирӯзӣ хост. тими миллии футболи Тоҷикистон бозии сеюм ва сарнавиштсозашро дар мусобиқоти ҷоми Осиё дар гурӯҳи А 22 январ бо мунтахаби Лубнон анҷом медиҳад. сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Петар Шегирд, мутахассиси 57-солаи хорватӣ, дар нишасти матбуотӣ пеш аз бозии охирини даври гурӯҳӣ гуфт: барои мо рақобат бо тими миллии Лубнон ин финал аст. дар арафаи ин қувваозмоии ҳалкунанда хабарнигори бахши узбекии радиои озодӣ Олан Асаналиев аз Хабир Давлатов, раҳбари дастаи футболи вазорати мудофиаи Тоҷикистон, ки ҳамроҳ бо мунтахаби Тоҷикистон ба Қатар сафар кардааст, дар бораи имконияти пирӯзии Тоҷикистон бар Лубнон суол кард. салому дуруд ба ҳамаи мухлисони футбол, ҳаводорони тими миллии Тоҷикистон. имрӯз мо дар шаҳри Доҳаи давлати Қатар қарор дорем ва чӣ хеле ки шумо огоҳ ҳастед, новобаста ба оне ки мо то имрӯз гол назадаем ва ҳамагӣ як имтиёз ба даст овардаем, вале шанси мо хеле баланд аст ва мо умед дорем ки мо аз гурӯҳ боло меоем, барои он ки бибинед ҳатто ки мо бо 2 имтиёз метавонем ки аз гурӯҳ боло бием. дар сурате ки агар Қатар бо Чин бозӣ дорад, агар зиёда аз 2 гол 3 гол тавонад ба дарвозаи Хитой занад, мо ҳатто ки барои мо мусовӣ бо Лубнон кифоя аст ва басанда аст. рӯ меорем ба ҷадвали гурӯҳи А дар арафаи қувваозмоиҳои ниҳоӣ миёни Қатару Чин ва Тоҷикистону Лубнон, ки имрӯз ҳамзамон соати 8 шом ба вақти душанбе оғоз хоҳанд шуд. Қатар бо 6 имтиёз баъди 2 бозӣ дар ҷойи аввал, Чин бо 2 имтиёз баъди 2 бозӣ дар ҷойи дуюм ва Тоҷикистону Лубнон бо 1 имтиёзӣ дар ҷойҳои севуму чорум қарор доранд. яъне дар ҳоли пирӯзии Қатар бар Чин ва ҳатто мусовии Тоҷикистон бо Лубнон, Тоҷикистон имкон дорад соҳиби ҷойи дуввум шавад. суоли дигари ҳамкорамон Олан Асаналиев аз Хабир Давлатов дар бораи шансҳои пирӯзии дастаи Лубнон буд. то имрӯз дастаи Лубнон ҳам шанси аз гурӯҳ баромадан аз даст надодааст ва онҳо ҳам барои баромадан аз гурӯҳ мубориза мебаранд. албатта барои онҳо ҳам ҳамагӣ як имтиёз доранд, чун дастаи мо ва ин бозӣ ҳалкунанда мешавад барои ҳам дастаи мо, барои ҳам дастаи Лубнон, чунки дар 2 бозии аввал лубнониҳо ҳам гол назаданд ва онҳо ҳам ташнаи гол ҳастанд ва зиёда аз он дар бозии аввал бо ҳисоби 3-0 бар соҳибои майдон бохтанд ва онҳо ҳам намехоҳанд ки ба ватан дасти холӣ баргарданд ва онҳо мубориза сахт мебаранд, чун агар ки дар сурати бозиҳои байни Қатару Чин, агар Қатар ғолиб ояду масалан худое накарда мо ба Лубнон боидем аз ҷои дуюм, ҳатман Лубнон ба даври оянда меравад. барои ҳамин ман фикр мекунам ки лубнониҳо низ хеле мубориза сахт мебаранд ва барои мо ҳамчун як финал. дӯстони азиз, ин суҳбат дар шакли муфассал дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳамин канали Озодӣ видео дар YouTube нашр шудааст. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан, фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.
маъмурияти толибон дар афғонистон рӯзи 20 январ иброз дошт ки 2 нафар аз сарнишинони ҳавопаймои суқутнамуда ба ҳалокат расида, 4 сарнишини дигар ки ҷон ба саломат бурданд, аз шимоли Афғонистон ба Кобул интиқол ёфтанд. мансабдорони ҳавонавардии Русия гузориш доданд ки рӯзи 21 январ як ҳавопаймои мусофирбари фалкони ин кишвар дар ҳарими ҳавои Афғонистон суқут кард. манбаъҳои хабаргузории расмии ТАСС рӯзи 20 январ гуфтанд, ҳар ду мусофири ҳавопаймои фалкон ки рӯзи шанбе дар кӯҳои Афғонистон дар наздикии сарҳади Тоҷикистон суқут кард, ба ҳалокат расиданд. мусоҳиби хабаргузории ТАСС гуфтааст ки ин 2 нафар зан ва шавҳар буданд. бар асоси иттилои пешакӣ, ҳавопаймо ин 2 мусофирро аз Таиланд ба Москав интиқол медод. дар ҷараёни парвоз зан ба дастгоҳи сунъии нафаскашӣ ё ИВЛ пайваст шуда буд ва ҳамсараш ӯро ҳамроҳӣ мекард. шоми 20 январ дар ҳарими ҳавои Афғонистон дар наздикиҳои марз бо Тоҷикистон иртибот бо ҳавопаймои фалкон даққат ва аз радарҳо нопадид шуд. дар арафаи суқут ҳавопаймо кӯшиш доштааст ки дар яке аз фурудгоҳҳои Тоҷикистон ба замин нишинад. барномаро идома медиҳам. Кӯлоб севумин шаҳри бузурги Тоҷикистон аст ва мусофирбару хатсайр дорад, аммо истгоҳи мусофирбарӣ нест. сокинон мегӯянд дар гармиву сардӣ ва зери офтобу барфу борон азият мекашанд. 3 соли пеш бо баҳонаи бозсозӣ истгоҳҳои кӯҳнаро чапа карда буданд, вале чаро ҳанӯз насохтанд? дар гузориши Маҳмудҷон Раҳматзода мебинем. 4 соли пеш дар ҷои ин ду худрав истгоҳ вуҷуд дошт. акнун фақат таҳкурсии бетонии он истгоҳ боқӣ мондааст. ин таҳкурсиро сокинон барои нигаҳдории мошинҳои худ истифода мекунанд. хабарнигорон аз шаҳрдори Кӯлоб борҳо хоҳиш карданд ки истгоҳҳои шаҳрро бозсозӣ кунанд. дар мавриди ҳамин истгоҳҳои шаҳр кай барқарор мешаванд? саломат бошед. бо дастури Баҳром Иноятзода шаҳрдори собиқ ҳамаи истгоҳҳоро тахриб карда буданд. далели он посухгӯ набудани сохти истгоҳҳо ба талаботи меъморӣ буд. тасмим гирифта шуд ки истгоҳҳои ҷадид дар ҷои истгоҳҳои нобудшуда сохта шавад. дар ин миён пас аз Иноятзода 2 шаҳрдор дар Кӯлоб таъин шуданд. ҳар раиси ивазшуда ваъдаи бозсозии истгоҳҳоро медиҳад. шаҳрдори кунунии Кӯлоб 6 моҳи пеш эълон карда буд ки бозсозии истгоҳҳо наздик аст. истгоҳҳое ки ба талаботи имрӯза истгоҳҳои замонавӣ ҳастанд, аз тарафи сармеъмори шаҳр лоиҳа пешниҳод шудааст, лоиҳа тасдиқ шудааст ва ба ҳамон соҳибкорое ки майли сохтмони амно доранд, мо пеш аз ҳама гуфтем ҳамно созанд. ҳамихелам аллакай 10 та истгоҳҳо тибқи муқаррарот ва пешниҳод шудагиянд, қарорҳо омода шудагиянд, аллакай рӯзҳои наздик ба сохтмон шурӯъ мекунанд. ҳар субҳ сокинон ба лаби шоҳроҳ мебароянд. сокинон дар Кӯлоб ин мушкилро бояд дар фасли гармову сармо пушти сар кунанд. токунун маълум нест ваъдаи сохтани истгоҳҳо аз сӯи ҳукумати маҳаллӣ кай иҷро мешавад. дар пушти сари ман таҳкурсии истгоҳ дар шаҳри Кӯлоб аст. ҳукумати маҳаллӣ 6 моҳи пеш ваъда дода буданд ки чунин истгоҳҳоро дар Кӯлоб дубора барқарор мекунанд. аммо аз ин ваъда 6 моҳ мегузарад, дида мешавад ки ҳамоно истгоҳҳо дар Кӯлоб барқарор нашудаанд. дар як гӯшаи шаҳр истгоҳҳои замонавӣ сохта шудааст. аммо ин истгоҳҳоро аз буҷаи маҳаллӣ насохтаанд. ин истгоҳҳо дар шоҳроҳи байналмилалии Кӯлоб Шамсиддини Шоҳин қарор дорад. онҳоро бо пули бозсозии шоҳроҳ ширкатҳои чинӣ сохтаанд. дигар нуқтаҳои шаҳр ҳамоно истгоҳ надорад. ҳамин аст ки дар шаҳр тамбашавии мошинҳо зиёд аст. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. رو می‌آوریم با موضوعهای دیگر. وزارت کار خارجه قرقیزستان طلب دارد که شیوه تفتیش مهاجران در یکاترینبورگ در سطح مقامات روسیه تحقیق کرده شود. روز 17 январ امسال نیروهای امنیتی روسیه هنگام عملیات مهاجران را مجبور کردند که به زانو زنند و در یک صف راه بروند. نوار این ری در شبکه‌های اجتماعی خشم کاربران را برانگیخت. در بیشکک گفتند عملی ماموران پلیس روسیه شأن و شرف شهروندان را پس می‌زند. وزارت کار خارجه قرقیزستان گفته است از 150 شهروند خارجی در 3 انشاءات ساختمانی 40 تن آنها قرقیزستانی بودند. این نهاد می‌افزاید با وکالتدار حقوق انسان در ولایت سوردلوف روسیه تاتیانا میرزلیکووا صحبت نمودند و او گفته است آماده‌اند در این زمینه
тафтиш ба роҳ монанд. худи Татьяна Мирзликова низ вобаста ба навори ҷанҷолбарангез бо расонаҳои русӣ суҳбат кард. ӯ мегӯяд ки дар минтақа ҳеҷ гуна ғараз нисбат ба муҳоҷирон ҷой надорад ва ин ҳолат ба гуфтаи вай барои Екатеринбург хос нест. ӯ афзудааст ки ҳоло тафтиш ҷараён дорад. аммо ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд таҳқири коргарони хориҷӣ ба тарзи маъмулии рафтори ходимони ҳифзи ҳуқуқ дар Русия табдил шудааст, чун медонанд ки барои чунин корашон ҳеҷ гоҳ ҷазо намебинанд. дар пай таҳдиди эҳтимоли ҳамлаи террористӣ ва бесуботӣ дар остонаи интихоботи миллӣ дар Покистон рӯзи 20 январ мактабу донишгоҳҳо баста шуданд. манбаъҳо ба хабаргузории ДПА гуфтанд ки мушаххасан 3 донишгоҳи маҳаллӣ ки аз ҷониби низомиён идора мешаванд таҳдид гирифтаанд. муҳлати баста шудани донишгоҳҳо мушаххас нест. дар Покистон 8 феврал интихоботи сартосарӣ баргузор мешавад ва дар чанд моҳи ахир дар ин кишвар афзоиши хушунатҳо бо ширкати ҷангҷӯёни исломӣ мушоҳида шудааст. идома дар гузориши ҳамкорам Сарангези Наврӯзшоҳ. барои ширкат дар интихоботи умумии Покистон ки 8 феврал барпо хоҳад шуд, наздик ба 127 миллион овоздиҳанда сабт шудааст. аммо дар рӯйхати довталабҳои курсии парламентӣ номи сарвазири собиқи ин кишвар Имронхон ба назар нахоҳад расид. ин сиёсатмадор ки тибқи пурсишҳо маҳбубтарин раҳбари кишвар ба шумор меравад, бо иттиҳоми фасод зиндонӣ буда аз сабқати интихоботӣ маҳрум гаштааст. ҳизби таҳрики инсофи Имронхон ҳам бо душвориҳои зиёди интихоботӣ мувоҷеҳ аст. аксари раҳбарони ҳизб пинҳон шудаанд. аслан раҳбарияти сиёсӣ ва пайравони ҳизб дар ҳабс мебошанд. ҳар пуштибони ҳизб таъқиб мешавад. номзадҳои ҳизбро сабт намекунанд. ҳизби таҳрики инсоф дар моҳи майи соли гузашта бо пуштибонии низомиён таҳти таъқиб қарор гирифт. тарафдорони ҳизб ба боздошти раҳбаронаш эътирози дастаҷамъӣ роҳандозӣ карданд, вале натиҷае ҳосил нашуд. ниҳоди мустақили ҳомии ҳуқуқи башари Покистон бо назардошти мушкилиҳои ҳизби таҳрики инсоф тахмин мекунанд ки интихоботи умумии 8 феврал озоду одилона нахоҳад буд. аммо баъзеҳо исрор меварзанд ки ҳоло барои ноодилона унвон додани ҷараёни интихобот барвақт аст. манъи ширкати яке аз ҳизбҳои сиёсӣ аз интихобот бо ин ва ё он сабаб суоли зиёд дар бораи шаръияти он халқ мекунад, вале мо фақат баъди интихобот ба он баҳо дода метавонем. пешбинӣ мешавад ки дар интихоботи ояндаи Покистон ҳизби 3 карат собиқ сарвазири ин кишвар Навоз Шариф пирӯз хоҳад шуд. аммо худи Навоз Шариф мисли Имронхон дар соли 2018 бо иттиҳоми фасод аз пешбарии номзадиаш ва ширкат дар интихобот маҳрум шуда буд. гуфта мешавад ки дар барканории ӯ саҳми низомиён бузург аст. нозирон мегӯянд ҷустуҷӯи пуштибонии низомиён барои расидан ба қудрат тамоми ҳизбҳои сиёсии Покистонро заиф намуда эътимоди шумори зиёди райдиҳандагон ба интихоботи озоду одилонаро аз байн бурдааст. ҳанӯз ҳам шубҳа зиёд аст ки интихобот ба таъхир гузошта мешавад. тибқи нақша интихоботи умумии Покистон мебоист 3 моҳи пеш баргузор гардад ва ҳозир ҳам баъзе сиёсатмадорон таҳдидҳои амниятиро ёдовар шуда пешниҳод доранд ки овоздиҳӣ бори дигар таъхир ёбад. дар ин робита сарпарасти ҳукумати муваққати Покистон Муртазо Солангӣ иброз дошт ки интихобот мутобиқ ба барнома дар моҳи феврал баргузор мегардад ва кафолати озодиву одилона будани онро бояд комиссияи мустақили интихобот бар дӯш дошта бошад. ба хабари дигар, президенти Украина Владимир Зеленский рӯзи 20 январ дар бораи таҳияи тарҳи қонуне хабар дод ки ба ҷангиёни хориҷие ки дар сафи нирӯҳои украинӣ зидди Русия меҷанганд шаҳрвандии Украинаро ваъда медиҳад. дар оғози ҷанг соли 2022 ҳазорҳо ҷангиёни хориҷӣ ба Украина барои мубориза зидди артиши Русия шитофтанд. идома дар вебсайти мо. дӯстони меҳрубон, 15 дақиқае ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. сипос ки барномаро то ин сониҳаҳо тамошо кардед. ахбори бештар аз инро чун ҳамеша шумо айзон метавонед дар сомонаи озодӣ ва ҳам шабакаҳои иҷтимоии фейсбук, одноклассники ва твиттер пайдо кунед. агар худи шумо шоҳиди ҳодисае шудед, лутфан моро низ огоҳ кунед. то барномаи фардо худро эҳтиёт кунед ва худо нигҳдор.